салом ба бинандагони барномаҳои телевизиони Тоҷикистон. барномаи масъулиятро манзури шумо мегардонем. дар ин барнома нигоҳе дорем ба самти фаъолияти ҷавонон дар замони соҳиби истиқлолии кишвар. аз муваффақияту музаффарияти насли нави даврони соҳиби истиқлолӣ суҳбате дорем бо доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Дониёр Сангинзода. хуш омадед ба барномаи масъулият. истиқлол бузургтарин дастоварди давлату давлатдории тоҷикон дар анҷоми қарни 20 ва оғози қарни 21 барои миллати тоҷик маҳсуб меёбад. маҳз истиқлол тавонист ки имконияту шароитҳои хеле ҳам хубро барои илмомӯзӣ, фановарӣ ва кашфи ҷавонон пеш аз ҳама дар самтҳои гуногун муҳайё созад. мо ҳамагӣ медонем ки қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон қабул гардидааст ва нақши ин қонун дар шахсиятсозӣ ва рушду такомули ҳамаҷонибаи ҷавонон басо босазост. мехостам назару андешаи шуморо роҷеъ ба қонун дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон бифармоед. дар он давлате ки санадҳои меъёри ҳуқуқӣ амал мекунанд, дар он давлат ҳама аъзоёни ҷомеа аз ҷумла ҷавонон аз ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои худ бархурдор ҳастанд, дар тамоми муносибатҳои ҷамъиятӣ ширкат мебарзанд ва аз дастовардҳое ки дар он давлат ҷой дорад истифода менамоянд. барои ман ҳамчун ҳуқуқшинос намунаи ибрат ва дастгирӣ дар бахши дастгирии ҷавонон он мебошад ки соли 1992 вақте ки тоҷикистон истиқлолияти худро ба даст овард, аввалин маротиба дар саҳнаи сиёсӣ ё ин ки имрӯз мегӯем рушди сиёсати ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон соли 1992 қонун дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон қабул карда шуд ва ин қонун дар баробари муқаррар намудани тамоми тадбирҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва фарҳангӣ инчунин муайянкунандаи ҳолати ҳуқуқии ҷавонон гардид ва дар ин қонун ҳуқуқҳои ҷавонон ба таҳсил, ҳуқуқ ба меҳнат, ба пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, ҳуқуқҳои иҷтимоӣ муқаррар карда шуд ва ҳамин қонун заминаи минбаъд дастгирӣ намудани ҷавонон, илҳом бахшидан ҷиҳати пешбурди фаъолияти корҳои муайян дар ҷамъият ва дар маҷмӯъ умед бастан ба тадбирҳои давлатӣ ё дар маҷмӯъ сиёсати давлатӣ дар бахши ҷавонон гардид. соли 2021 сеюмин маротиба дар ҷумҳурии тоҷикистон қонун дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон қабул карда шуд ва соли 2004 бошад марҳилаи дуюми он буд. яъне дар тӯли 31 соли истиқлолияти давлатӣ барои дастгирии давлатии ҷавонон 3 маротиба қабул шудани қонун дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон маҳз аз нақши ҷавонон дар рушди кишвар ва эҳтимоду эътиқоди давлат ба онҳо равона шудааст. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон 70% аҳолиро ҷавонон ташкил медиҳанд. синни онҳо синни миёнаи аҳолӣ 26 мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳама чораҳо барои он равона гардидаанд ки воқеан аксари аҳолии тоҷикистон аз ҳама имкониятҳои ҳуқуқиву иқтисодиву иҷтимоиву фарҳангӣ бархурдор бошанд. мисоли мушаххас шуда метавонад фаъолияти 41 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ки он пурра қонеъкунандаи талаботи ҷавонон ба таҳсилоти олии касбӣ аст. дар баробари ин имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон муассисаҳои фарҳангиву фароғатӣ аз ҷумла китобхона, театр, осорхона, марказҳои фарҳангӣ пурра талаботи ҷавононро метавонанд қонеъ намоянд. яъне дар ҷумҳурии тоҷикистон қабул шудани қонунҳо дар марҳилаҳои алоҳида тавонистанд аз як ҷиҳат ҳуқуқу ӯҳдадории ҷавононро муқаррар намоянд, аз ҷиҳати дигар онҳоро водор созанд ки баҳри рушди ин кишвар, баҳри тоҷикистони азиз қадамҳои устувореро бимонанд. дар замони соҳиби истиқлолии кишвар таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавонон, ба ин қишри ҷомеа хеле зиёд ҳаст ва
ما میدونیم که یک قطار قانون و فرمانها و برنامه‌های مشخص راجع به سالمی جوانان، راجع به تربیه و تندرستی جوانان، راجع به انتخاب کسبی جوانان قبول گردیده است. تا چه حد این برنامه‌ها، این امتیازها برای رشد و تکامل شخصیت جوانان امروز ما کمک کرد؟ در جمهوری تاجیکستان قانون درباره جوانان و سیاست دولتی جوانان عمل میکند. تاریخ دولت صاحب استقلال گواهی آن است که همه مناسبت با جوانان در مجموع سیاست حقوقی، فرهنگی، اجتماعی و جنبه‌های دیگری تدبیرهای دولتی در بخش سیاست دولتی جوانان با آن روانه شده بود که هر یک مناسبت، هر یک عمل دارای زمینه حقوقی استوار باشد. و واقعا درست بیان کردید که در طول 31 سال استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در کشور ما بیش از 100 سند معیاری حقوقی در بخش دستگیری جوانان قبول کرده شد. و امروز من همچون حقوق شناس تمام سندهای معیاری حقوقی را که در بخش سیاست دولتی جوانان قبول کرده شدند می توانم به دو گروه جدا نمایم. گروه اول سندهای معیاری حقوقی که معین کننده حالت حقوقی کل اهالی تاجیکستان می باشند که آن فراگیر هم نورسان، جوانان، میانه سالان، کلان سالان، زنان و مردان هستند. و در این سندها نیز در الهیدگی معیارهای مقرر شده است که آنها در برابر قشرهای دیگر جامعه فراگیر جوانان می باشند و حالت حقوقی آنها را معین می کنند. و جنبه دوم گروه سندهای معیاری حقوقی می باشند که آنها تنها به جوانان روانه گردیدند و آنها فراگیر گروه های علایده خود جوانان می باشند. مثلا امروز در اساس قانون جمهوری تاجیکستان درباره جوانان و سیاست دولتی جوانان، جوان نفر می باشد که از 14 تا 30 ساله است و همه اون سندهایی که قبول شدند فراگیر همین قشر جامعه می باشند. مثلا بخش تربیه و تندرستی، دستگیری اجتماعی در طول این مرحله در جمهوری تاجیکستان یک قطار سندهای معیاری حقوقی از جمله هر 2 ساله برنامه‌های دولتی دستگیری اجتماعی جوانان قبول شدند. یعنی که هر 4 ساله برنامه‌های وطن پروری و وطن پرستی جوانان قبول کرده شدند. برنامه دولتی حفظ سلامتی جوانان، برنامه دولتی دستگیری آموزگاران جوان، برنامه دولتی بهر رشد گرانت‌های پرزیدنتی بهر صاحبکاران جوان، زنان جوان. این چنین خوشبختانه در جمهوری تاجیکستان همه ساله زیاد شدن هم اندازه استیپندیا هم شماره گیرندگان استیپندیای پرزیدنتی که آن فراگیر خوانندگان، دانشجویان، ماگستران، اسپیرانتان و دکترانتان می باشد. یعنی در جمهوری تاجیکستان با قبول هر یک سند معیاری حقوقی در این آن بخش که فراگیر سیاست دولتی جوانان می باشد امتیازهای معین به جوانان داده شد. امروز بینید اگر تحلیل ها ما گذرانیم بیش از 2 میلیارد سامانی به صاحبکاران جوان جدا کرده شده است که آنها فعالیت صاحبکاری را پیش برند. یا اینکه برای رشد وطن پرستی و وطن پروری از جمله برنامه آخرانی که بهر رشد اجتماعی جوانان روانه گردیده است فراگیر بیش از 18 میلیون سامانی می باشد که برای دستگیری جوانان روانه شده است. یعنی حکومت جمهوری تاجیکستان با قبول سندهای معین در بخش جوانان توانست که از همه جنبه هم در مناسبت‌های مهنتی، هم در مناسبت‌های تعلیمی، هم در مناسبت‌های صاحبکاری و غیره آنها را دستگیری نماید. قرنی که ما زندگی میکنیم دستاوردهای بزرگ و بی‌نظیر دارد، ولی در برابر این ما در عصر جهانی شوی قرار داریم، عصر تکنیک و تکنولوژی جهانی معاصر. با عنوان یک آموزگار که امروز پیوسته با نسل جوان، با دانشجویان در ارتباط هستید، درس میگویید، توجه آنها به علم چگونه است و از امکانیت و شرایط هایی که دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای نسل جوان کشور مهیا گردانیده است، آنها چگونه استفاده میبرند؟ امروز در جمهوری تاجیکستان
ҳар нафаре ки худро ҷавон ҳисоб мекунад, яъне шахсоне ки аз 14 то 30 солаанд ва дар соҳаи илм бошад то 35 сола, бо ҳаракатҳои созандаи худ, бо меҳнати софдилонаи худ метавонад дар ҳама табақаҳо, аз ҷумла ҳама қисматҳо ба монанди мактаб, донишгоҳ, аспирантура, докторантура дар баробари гирифтани стипендияи президентӣ боз гирандаи ҷоизаи барои ҷавонон Исмоили Сомонӣ шавад. дар баробари гирифтани ҷоизаи Исмоили Сомонӣ метавонад тавассути маркази дурахшандагон ҳиссаи муайяни маблағро барои ҳимоят дар давлатҳои хориҷа гирад. дар баробари пешрафти илмӣ доштан метавонад аз ҳисоби грантҳои алоҳида ба фаъолияти илмӣ таҳқиқотӣ машғул шавад. истифода бурдан аз ин имтиёзҳо воқеан дарк намудани дастгирии давлату ҳукумат ин ифтихор аст. ва имрӯз ҳар як ҷавоне ки дар ҷомеаи ҳуқуқбунёд демократӣ зиндагонӣ мекунад метавонад аз ҳамин имтиёзҳо, аз ҳамин дастгириҳое ки давлату ҳукумат ба ӯ додааст истифода барад. фақат дар баробари истифода намудан ё ки ба он ноил шудан як қатор корҳоро бояд ба сомон расонад. масалан барои гирандагони стипендияи президентӣ доштани маълумоти олӣ, гирифтани баҳои аъло, барои гирандагони ҷоизаи Исмоили Сомонӣ доштани дастовардҳои илмӣ ба монанди китобу монографию мақолаҳои илмӣ, барои аспиранту докторантҳо барои гирифтани стипендияи президентӣ гирифтани маълумоти доштани баҳои аъло, инчунин чоп намудани мақолаҳо дар маҷалаҳои комиссияи олии аттестатсионӣ ва дар маҷмӯъ ҳаракати софдилона, намунаи ибрат будан байни дигар ҷавонон ва кору фаъолият баҳри рушди ҳамин давлат, ҳамин кишвар намудан аст. дар фазои маҷозӣ ки иттилоотҳои хеле зиёд ҳаст, умуман дар ин гирӯдорҳо ва таҳаввулҳо насли ҷавони кишвар бояд барои ҳифзи арзишҳои миллӣ, барои ҳифзи суботу осоиштагии ин мамлакат, барои дур будан аз ҳар гуна хатарҳои фазои маҷозӣ ва мағзшӯӣ бояд чӣ гуна худашро эмин нигоҳ дорад ва чӣ гуна роҳу воситаҳои имрӯз вуҷуд доранд ки насли ҷавони моро метавонанд дар рӯҳия ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия намоянд. имрӯз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ки санади дорои эътибори олии ҳуқуқӣ аст, дар баробари муқаррар намудани ҳуқуқҳои ҷавонон ба онҳо ӯҳдадориҳои муайянро пеш гузоштааст. аз ҷумла дар асоси Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳифзи ватан, тартиботи ҷамъиятӣ ӯҳдадорӣ муқаддас аст. ҳар ҷавон бояд ин корро ба анҷом расонад. риояи қонунҳо ӯҳдадорӣ аст. нафаре ки ин корро ба сомон намерасонад дар асоси қонунгузории дигар, аз ҷумла қонунгузории ҷиноятӣ, кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ нисбати онҳо ҷазо татбиқ карда мешавад. яъне ман андеша дорам ки бо зиёд намудани қабули барномаҳои ташвиқу тарғиби ватандӯстӣ, дар донишгоҳҳо баргузор намудани вохӯрии шахсони хиратманд, зиёёни кишвар бо донишҷӯён, мо метавонем сафи донишҷӯёне ки онҳо дар сатҳи дахдор маърифати ҳуқуқияшон қарор надорад, онҳоро низ маърифати ҳуқуқияшонро баланд бардорем. чунки дар ҳама гуна ҷомеа нафароне ҷой доранд ки талабгори танҳо иҷрои манфиати онҳо ё қонеъ шудани манфиати худ ҳастанд. аммо ин нафарон хеле кам мебошанд. дигар масъалае ки шумо гуфтед воқеан имрӯз як масъалае ки шояд дар байни ҷавонон, баъзе ҷавонон доғи рӯз бошад, нодуруст истифода бурдани манбаъҳои иттилоотӣ аз ҷумла шабакаҳои интернетӣ мебошад. имрӯз мувофиқи кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои мақбул шуморидан, ирсол намудани маводҳое ки онҳо дорои хусусияти экстремистию террористиянд ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст. баъзе ҷавонон ин корро ба сомон мерасонанд, аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ оғоз мегардад ва
даъвои онро мекунанд ки намедонистанд. лекин имрӯз мувофиқи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад. ин шахс ки амалеро содир кард, он бояд таҳти ҷавобгарӣ қарор гирад. пас ҳар нафаре ки имрӯз дар ҷомеа зиндагонӣ мекунад, аз ҷумла ҷавонон, фарҳанги баланди истифодабарии шабакаҳои интернетиро бояд дошта бошанд. пайхаст намоянд, дарк намоянд ки кадом мавод бар зидди арзишҳои миллӣ, манфиатҳои миллӣ аст, кадом мавод истифодааш мақбул асту ҳамин давлату миллатро сулҳу субот, ваҳдати ягонаи онро устувортар мегардонад. пас имрӯз ҳар як ҷавон бояд дар давлати демократӣ ҳуқуқбунёд дар баробари истифода аз ҳуқуқ уҳдадориҳои муқаддаси худро пайваста иҷро намояд. ҳамасола санаи 23 май дар сартосари Тоҷикистон ҳамчун рӯзи ҷавонон таҷлил мегардад ва ин имконияти хубест барои муаррифӣ аз музаффарияту муваффақияти ҷавонон ва боз ҳам як таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин қишри ҷомеа. дар ҳар вохӯрие ки пешвои миллат бо ҷавонон баргузор намуданд, аз ҷавонон танҳо хоҳиш намуданд ки андешаҳои худро баҳри рушдатон, баҳри Тоҷикистони азиз баён намояд. ва ҳамин вохӯриҳо оҳиста оҳиста ҳамчун вохӯриҳои воқеӣ ба шакли расмӣ табдил ёфт. пешвои миллат вақте ки бо ҷавонони кишвар вохӯрӣ менамоянд, аз дарди онҳо, аз мушкилоти онҳо бархурдор мешаванд. ва агар мо шумо аҳамият диҳем, ҳамасола ки бо ҷавонон вохӯрӣ баргузор менамоянд, баъд аз он баъди муҳлати муайян санаде ба таб мерасад, ё фармони президент, ё қарори ҳукумат, ё барномае қабул мешавад ки он натиҷаи вохӯрии президенти кишвар бо ҷавонон ва он ифодаи роҳҳои бартарафсозии мушкилоти ҷавонон мебошад. пас имрӯз ҳар як вохӯрӣ самара барои боз ҳам рушд бахшидан ба сиёсати давлатии ҷавонон аст. вохӯрӣ ҳавасманд намудани ҷавонон барои зиёдтар фаъолият намудан дар самтҳои дахтор аст. ва доим президенти кишвар ва дар паёми охирини худ баҳри ман андеша дорам кулли мардуми Тоҷикистон аз ҷумла ҷавонон як гуфтори хеле хуберо ба сомон расониданд. имрӯз барои кишвар бояд ҷавонон фаъолияти пурсамар дошта бошанд. пешвои миллат барои мо намунаи ибратанд ки чӣ гуна бояд ватанро дӯст дорӣ, баҳри ватан кадом корҳои хуберо ба сомон расонӣ ва дар маҷмӯъ кореро кунӣ ки ҳамин сулҳу субот, ҳамин ваҳдат абадӣ бошад. худи мо шумо шоҳид ҳастем ки дар замони соҳибистиқлолӣ имконият ва шароитҳои хеле хубе барои илмомӯзӣ, фанноварӣ, соҳиби касб гардидани ҷавонон муҳайё гардидааст. пеш аз ҳама фаъолияти босамари донишгоҳу донишкадаҳо ва имрӯз пайваста ба варзиш машғул шудани ҷавонон, тарзи ҳаёти солим, дар посух ба ин ҳама имтиёзҳову имкониятҳо насли ҷавони мо чӣ рисолат дорад? агар имрӯз мо таҳлилҳо намоем, мебинем ки ҳар як ҷавоне ки бо дарки масъулият фаъолиятеро ба сомон мерасонад, он аввалан ҷавони ояндадор аст. яъне ҷавоне аст ки метавонад худро дар ин кишвар муаррифӣ намояд, баҳри рушди оилавӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангии худ саҳмгузор бошад. ва баъдан ин қадар имкониятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҷавонон фароҳам оварда шудааст, он танҳо барои рушди шахсии ҷавон равона нагардидааст. он барои рушди миллӣ, давлатдории мо равона гардидааст. пас нақши ҷавонон дар он равона шудааст ки аз ин дастовардҳо самаранок истифода баранду баҳри аввалан ҷойи хурдакак бошад, ҷойи фаъолияти меҳнатии худ, баҳри оилаи худ, баҳри ноҳияи худ, вилояти худ ва дар маҷмӯъ баҳри Тоҷикистони азиз меҳнати софдилона кунанд. дар фаъолияти меҳнатии онҳо ғаразҳои моддӣ ва дигар ғаразҳо ҷой надошта бошад. пас ман андеша дорам ҷавони боистеъдод, ҷавони бовиҷдон,
обрӯи тоҷикистони азизро мебардорад, сулҳу суботи тоҷикистонро устувор нигоҳ медорад. имрӯз нақши ҷавонон дар нигоҳ доштани сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, дар рушд бахшидани муносибатҳои байналмилалӣ, баландбардоштани номи тоҷик дар ҷаҳон як калидӣ аст. ин нақше аст ки аз ҳар як ҷавон дар алоҳидагӣ гарчанд ноаён бошад, дар маҷмӯъ 70% тоҷикистон имрӯз ҷавонон ҳастанд. онҳо як қувваи пешбарандаи соҳаҳои хоҷагии халқи тоҷикистон мебошанд. имрӯз ояндаи ҷавонон ба пешрафти тоҷикистон бояд равона гардида бошад. умеди ватандӯстию ватанпарастиву пешбурдани соҳаҳои хоҷагии халқ аз онҳо низ вобастагӣ калон дорад. изҳори сипос ва ташаккур аз ширкати шумо дар барномаи масъулият. ба бинандагони азиз хотиррасон мекунем ки суҳбате доштем бо доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Донёр Сангинзода. роҷеъ ба ҷавонон агар мо ҳар қадар суҳбат кунем, воқеан он ҳама дастоварду имконияту шароитҳое ки дар замони соҳибистиқлолӣ барои насли ҷавони меҳан муҳайё гардааст, фурсат хеле кам аст. чун ҷавонон воқеан барои тақдири имрӯз ва ояндаи давлату миллат, барои рушд, барои ободӣ, барои озодӣ, барои соҳибистиқлолии тоҷикистон, барои парафшон кардани парчами мо дар арсаи ҷаҳон миёни давлатҳои мутамаддини олам як рисолати бузургу барҷастаеро бар дӯш доранд. дар ҳамин ҷо барномаи масъулият ба поён мерасад. барномаҳои дигари телевизиони тоҷикистон идома доранд. моро ҳамроҳ бошед.